Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикои канали Хона Тиҷи. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 24 январ аст. мисли ҳар вақта дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. дар имрӯза навор якчанд хонаҳое ки даватсия мо рекаган пешниҳоди шумо мекунам. шумо ҳам метавонед ки бардор мошин, хона, замин чизе ки доред номраи ватсам дар рӯи экран ҳастам. ман дароиш ки ман реклама баша кунам. аз шумо хоҳиши тиллоӣ мекунам. шумо бачаҳо меҳнати моро қадрдонӣ кунед. дар зери навор лайк монед, подписатсия кунед, дили хохоната дар зери комментария бинавис. кӯшиш мекунем дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. боқӣ дар панаи аллоҳ бошанд. шербачаҳо навора то оқша тамошо кунед. беҳад навор дар ростага хонаҳои арзон мондагианд ки боварии комил доранд, ба шумо маъқул мешавад. фақат шумо дастгирӣ кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. хуб дӯстои азиз, навори имрӯзара шурӯъ мекунем. хонаи аввали мо бародари азиз қарор дорад дар ноҳияи варзоби Чорбоғ. хона деэтажаи навстройка 5 комната. нархша 265,000 сомон мега ки бо савдо мешавад. дар ҷа соҳиби хона қай карда хай чӣ хел мебинед. хона дурнуш ремонт кардаги, берунуш беремонта, тоқаш катура дар треза часпондага мега. об свет мега ҳамаш бурдаги. хона дар болои Чорбогдаи Оқул, қишлоқи Чорбогдаи Оқул дабдай. об свет ҳаст. мактаби нав дар пеша мега. бо арзон мешавад. ҳуҷҷатош 100% мега. кадоми харидори конкрет намоши шебаша номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳаста. занг зад дига маълумоти пираша хидами соҳиби хона бигӣ. хулас навори мо идома дорад. шербачаҳо аз шумо хоҳиш мекунем кадоме ки дар навор подписатсия кардем, дар навор подписатсия кунед, лайкра биҷиқем, баъд охири наворро тамошо кунед чӣ ки хонаи арзон аст. хонаи навбати мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 6 комната хона кардаги, 4 сотиқ замин. хона 4 комнаташ чида будатага баракида хона сохтаги. нархи хона 185,000 сомон ки бо савдо мешавад. дар ҷои соҳиби хона қай карда ки хона дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Қаҳрамон қарор дорад. 4 дар хона калона детага дар бараки хона сохтаги мега. 14 сотиқ замин дар пеши ҳавлагӣ ва дар приват овардаги ҳаст мега. хулоса зиндагӣ карда мешавад. свет ҳаст. шароиташ нағз илтимос харидори аниқ бошӣ занг бизан. марҳамат кадоми харидори конкрет бошӣ. соҳиби хона дар қай гуфтаги кам хеле карочи ҳамаш 100% кадоми харидори занг бизан. хуб дӯстои азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати бардори азиз дар шаҳри Ҳисор. 5 комната 7 сотиқ замин дар деҳаи Ганҷарес. хона састанаш хубай хачи хелкин ремонт 100% кардаги. об свет мега ҳамаш овардаги мега. кондитсионер, гарнитур ҳамаш мега. душ-пуш ҳама чиз дора мега. хона ремонт ҳамаги 100% фақат медрои зиндагӣ мекунӣ мега. мактаб, масҷид, садик ҳамаш мега наздикида мега. нархи хона 370,000 сомон ки бо савдо мешавад. кадоми харидори конкрет намоши бардоро занг бизад дига маълумоти пираша хидами соҳиби хона бигӣ. шербачаҳо дар ҷамъи соҳиби хона қай карда мега. хона ремонтиш евроремонт ҳамаш 100% чӣ хел мебинӣ. кадоми харидор бошӣ занг бизанга бо қатъи савдо мекунем. хуб дӯстои азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати бардори азиз 3 комната 4 сотиқ замин. хона қарор дорад дар тарафҳои Ваданасос, шаҳри Душанбе. дар ҷои соҳиби хона қай карда ки хона ҳуҷҷатош 100% 4 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидорош. об пастаянка, свет ҳаст. ягон камбудӣ надорад. адресаш шаҳри Душанбе, Ваданасос, посёлка ҷавлаи Самобод. кадоми харидори конкрет бошӣ. нархи хона 225,000 сомон ки бо савдо мешавад. номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳаст. шербачаҳо кадоми харидор бошӣ занг бизан. шербачаҳо аз шумо хоҳиш мекунем кадоме ки дар навор подписатсия карда подписатсия кунед. меҳнати моро қадрдонӣ кунед. наворро то охир тамошо кунед. лайкро фаромӯш накунед. хуб дӯстои азиз, навори мо идома дорад. шербачаҳо хонаи навбати мо 3 этаж 4 комната бардори подвалаш хати 3 этаж гузаги. қарор дорад дар колхози Россия пеши ҳамоми Покизада. хонаро мега ҳуҷҷатош 100% хона нав кардаги мега. нав тайёр кардаги мега.
حجتش نو کردیم اتپللی کانسنر میگه همش 100% بودگی میگه دستراش نه فروخته میشه میگه خونه کوخنی بانی هم میگه همه چی دوه خچه که دست رو میگه ریمونتش زوری باده میگه کدام خریدار کنکریت باشه میگه سیبتی سفزا وادگیم زنگ بزنه با خطون سعودو میکنه شیر بچه کدامی که خریدار کنکریت باشه نرخی خونه 780,000 سامون یک با سعودو میشه نمره صاحب خونه در روی اکران شیر بچه کدام خریداری مرحمت زنگ بزن دیگه معلوماتی پرش خدمت صاحبی خونه بگیش. خوب دوستای عزیز نواره ما ادامه دارد. خانه 90 ما باردارد در اتاج 3 کمرته 16 ساتی خانه در اتاج ختم کرشه شدگی خانه قرار دارد در نویه رودکی نرس 310,000 سوم یک با سعودا میشه نمره صاحب خانه در اکران هست در صاحب خانه قرار کرده که آب سوید میگه همش پس رنگ میگه حجت خانه 100% میگه خانه در پیش مقطع مسجد همش نزدیک ده پیش زپرفکای پیروز ده میگه کدام خریدار کنکریت میشه مرحمت خانه را ببین همش سستانی خانه میگه خوبه میگه خریدار انیم باشی زنگ زد با قطعی سعودا میکنه شیر بچه ها از شما خواهش میکنیم که بسیار شما مهمونین همه کسا در کانال پد پیسه در کانال لایک رو بگذارین کدامی که مهمونید پد پیسه که نواره تا اکشه تماشا کن آخری نواره بردارم باقی در پناه علاوه باشین شیر بچه ها نواره تا اکشه تماشا کنین از شما برای دستگیرتون رحمت